аз тақдимоти Шаҳлу Сайфиддинова. ба се чиз такя накун. якум ғурур, дуввум дуруғ ва саввум ишқ. одам бо ғурур метозад, бо дуруғ мебозад ва бо ишқ мемирад. лаънат ба дунёе ки бояд хиёнат кунӣ то девонаат бошанд, бояд дуруғ бигӯӣ то дар фикрат бошанд, бояд мудом рангиваз кунӣ то дӯстат дошта бошанд. аммо ман мисли ту нақшро хуб бозӣ карда наметавонам. ҳазорон фарёд пушти сукутҳои ман аст. сукутамро ба пои беайб будани худ нагузор. воқеан зиндагӣ аҷиб аст. ҳар нафареро ки зиёдӣ қадр кардӣ, наздаш беқадр мешавӣ ва ҳар нафареро бахшидӣ, дучанд шикаст мебинӣ. ба монанди дили худ дил наёбӣ, чо ҳавлии падар манзил наёбӣ. нишинӣ бо хиратмандони дунё, ба мисли модарат оқил наёбӣ. хурсанд ҳамеша бошо, бедард мабош. як рӯзи ҳаёт бошо, номард набош. ман акнун озод шудам аз кулли ғуссаҳо. ман ёд гирифтам ки касеро дӯст дорам ки дӯстам дорад, на ин ки дунболи нафаре равам ки дӯсташ дорам. беҳтарин таронаи қиссаҳо дар портали Шаҳлу Сайфиддинова.